дароед ки бе документин мехоҳен документ кинен ин ҷавози граница мебура мошинои граница мебура бародаро метавонед занг бизанед бародарда. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен. Соқ салом бародарои азиз, модаре ки дар тӯла гузашта шуда буд, шумо ҳаматон медонинш алҳамдулилло ки роишкем рафт. Худованд баракатон та худованд бародарое ки хайр карден, бародарое ки дастгирӣ карден, навора паҳн карден, натонистен ҳарчанд ки натонистен зуртона расид дар бари мо чих буден. аллои меҳрубон баракатон та бародарои азиз. дар ҳаққи модар дуогӯ бошем бародарҷоно, дуо кунем, фақат дар ҳаққаш дуо кунем. худованд охиратша пурнур куна, худованд ҷаннатулфирдавса насибаш бигардона. модаре ки дар таи оператсия аз дунё гузашта буд, дар тӯла як бори дига мегӯм бародарҷоно. инам хел бародарҷоно, дига намедонем чӣ бигӯм, боқӣ дар амони аллоҳ бошен. худованд ҳамата нигаҳбон боша бародаро. дар ҳаққи модар бародарон азиз, модарро ба хок меспуранд. дар ҳаққи модар дуо кунем ки худованд ӯ дунёша обод бигардонад, дари беҳиштиро барош кушода кунад. ина бародарон азиз, мо иншоалло ки ҳамаша мо чекпекошона меспорем, иншоалло пешкаши ҳамаи шумо мекунем бародарон. алейкум бародарони азиз, иншоалло хубасте бародарони азиз. мо дар метрои Чокистон қарор дорем, 4 метрда бозорда биёед, иншоалло дар хизматем. чикаре мебинед тамоми намуд дору аст, хоно аст, мода баъд барои хароб шидан аст бародаро, миноксидин аст, роликш аст, сиёдона аст, инаи эмпирус аст, тривадну аст, эпидемия аст, мақсад тамоми намуд дору аст бародаро, бетонед ки биёед, иншоалло тахсис кардан метавонед. баъдан чикаре мебинед бародаро азиз, ҷои ҳиҷома аст. кадоме ки ҳиҷома меа як китоби қуръон туҳфа карда мешавад. ҳиҷома чӣ кар бояд кунем бародарон азиз? китобочка медорем, баъди китобочка сенам масаж, рӯшнои аппарат ва кунӣ масаж, баъдан ҳиҷома мегирем. боқӣ дар хонаи аллоҳ бошем, биёед иншоалло дар хизматем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.